ассалому алайкум шунавандаҳои азиз. имрӯз мехоҳам дар бораи чойи кабуд хусусиятҳои шифобахши он ба шумо маълумот диҳам. чой пас аз об дуввумин нӯшокии маъмултарин дар ҷаҳон аст. ба вуҷуди ин 80% фурӯш аз чойи сиёҳ ба даст меояд, гарчанде ки хосиятҳои зудманди чойи кабуд баландтаранд. имрӯз бо шумо муайян мекунем ки бартариҳои ин нӯшокӣ дар чист, он ба кӣ мувофиқ аст ва чӣ қадар фоида дорад. ҳама навъҳои чойро ба истиснои дороҳои гиёҳӣ аз баргҳои бутаи камелияи чинӣ тайёр мекунанд. нави он аз дараҷаи оксидшавии баргҳо вобаста аст. чойи кабуд фермент карда намешавад, аз ин рӯ фоидааш зиёдтар аст. дар соли 2006 маҷаллаи Ассотсиатсияи тиббии Амрико натиҷаҳои тадқиқотеро нашр кард, ки робитаи байни нӯшидани чойи кабудро ва дарозумриро тасдиқ мекунад. маълум шуд, ки дар минтақаҳое ки зиёда аз 3 пиёла чойи кабуд менӯшанд, сатҳи фавт камтар аст. сатҳи коҳиши марг дар занон 23%, дар мардон 12%, аз касалиҳои дилу рагҳо дар занон 31%, дар мардон 22%, аз инсулт дар занон 42% ва дар мардон 35% кам шудаанд. хусусияти фоиданокии чойи кабуд дар он аст, ки он барои нигоҳ доштани саломатӣ ва мубориза бо бемориҳои хатарнок кӯмак мекунад. пеш аз ҳама, баргҳои он хосиятҳои зидди илтиҳобӣ дорад. дар тибби анъанавии чин ва ҳинд, ба қавли дигар традитсионнаи медитсина, чойи кабудро барои паст кардани таб, қатъи хунравӣ, шифо ёфтани захмҳо ва табобати бемориҳои дилу рагҳо, бемориҳои асаб истифода мебаранд. чойи кабуд миқдори зиёди полифенолҳо, антиоксидантҳои табиӣ дорад. инчунин дорои як навъи махсуси модда катехин низ мебошад. катехин радикалҳои озодро, ки ба ҳуҷайраҳо зарар мерасонад, бо худ ҷабида аз организм хориҷ мекунад ва ба ин васила равандҳои илтиёбиро пешгирӣ мекунад. илова ба полифенолҳо, чойи кабуд дорои витаминҳои А, С, витаминҳои гурӯҳи Б мебошад, ки ба саломатии мӯи, пӯст, фаъолияти системаи ҳозима, асаб ва гардиши хун фоида дорад. сатҳи қандро мунтазам мекунад, рагҳои хунро мустаҳкам мекунад, саломатии даҳонро нигоҳ медорад. инчунин чойи кабуд дорои 20 намуди аминокислотаҳо мебошад, аз ҷумла кислотаи гамма-аминобутират ва кислотаи глутамат, ки кори майнаи сарро хуб мекунанд ва ба барқарор шудани системаи асаб мусоидат мекунанд. олимон ва табибон исбот карданд, ки чойи кабуд кори майнаи сарро тезтар мекунад, раванди пиршавии баданро суст мекунад, ба партофтани вазн яъне харобшавӣ кӯмак мекунад, эҳтимолияти ба саратон ва диабети навъи 2 гирифтор шуданро коҳиш медиҳад ва бӯи бад мубориза мебарад, системаи дилу рагҳоро мустаҳкам мекунад. дар соли 2014 маҷаллаи олмонӣ тадқиқотеро дар бораи таъсири чойи кабуд ва функсияи маърифати майнаи сар пеш аз ҳама хотира нашр кард. олимон ба хулосае омаданд, ки чойи кабудро дар муолиҷаи бемориҳои Альцгеймер ва Паркинсон истифода бурдан мумкин аст, зеро катехинҳо нейронҳоро аз нобудшавӣ муҳофизат мекунанд. компонентҳои биактивӣ дар чойи кабуд метавонад хатари деменсияро коҳиш диҳад. ба харобшавӣ мусоидат мекунад. дар натиҷаи як тадқиқот, ки дар он 240 нафар беморони фарпеш ширкат доштанд, тасдиқ кард, ки чойи кабуд талафоти вазнро метезонад. он ба 10-12% беҳтар шудани омодагии ҷисмонӣ ва аз чарбуи шикам халос шудан кӯмак мекунад. чойи кабуд равандҳои мубодилаи моддаҳоро дар бадан беҳтар мекунад. нӯшокӣ метавонад аз даст додани вазн ва кам кардани равғани шикам муфид бошад. чойи кабуд шанси гирифтор шудани саратонро коҳиш медиҳад. антиоксидантҳо ба сустшавии оксидшавии ҳуҷайраҳо мусоидат мекунанд, ки ба хатари бемориҳо, аз ҷумла саратонро коҳиш медиҳанд. ин маънои онро надорад, ки барои табобат танҳо чойи кабуд кофӣ аст, аммо чойи кабуд метавонад пешгирӣ кунад, ки беморӣ пайдо нашавад. дар кишварҳое ки чойи кабудро зиёд истеъмол мекунанд, сатҳи бемории саратон нисбат ба дигар кишварҳои ҷаҳон камтар аст. бӯи бадро нест мекунад. санҷишҳо нишон медиҳанд, ки моддаҳое дар чойи кабуд буда афзоиши бактерияҳои стрептококкро, ки ба бӯи бади даҳон меорад, боз медоранд. онҳо боиси рушди кариес ва пӯсидани дандон мешаванд. нӯшокӣ саломатии даҳонро дастгирӣ мекунад ва бӯи бадро безарар мегардонад. чойи кабуд хатари диабети навъи 2-ро коҳиш медиҳад. чойи кабуд ба кор даровардани истеҳсоли инсулин
ба мувозинати қанди хун мусоидат мекунад. олимони ҷопонӣ муайян карданд, ки дӯстдорони чой хатари гирифтор шудан ба нави диабети 2 нисбат ба онҳое ки чой наменӯшанд ё кам менӯшанд 42% камтар аст. таҷриба бо иштироки 286 000 нафар тасдиқ кард, ки истеъмоли мунтазами чойи кабуд хатари диабети қанд навъи 2-ро то 18% кам мекунад. барои системаи дилу рагҳо фоида дорад. мушкилот бо рагҳои хунгузар ва дил аз ҷумла аз сабаби оксидшавии зарраҳои холестерини бад ба вуҷуд меоянд, ки боиси пайдошавии атеросклероз ва тангшавии рагҳо мегардад. чойи кабуд аз сабаби миқдори зиёди антиоксидантҳо оксидшавиро коҳиш медиҳад. дар байни нӯшандагони чойи кабуд хатари бемории дилу рагҳо 31% кам мебошад. бо вуҷуди фоиданок будани чойи кабуд хусусиятҳои зараровар низ дар он дида мешавад. биёед якҷо бубинем, ки дар кадом мавридҳо чойи кабудро нӯшидан мумкин нест. чойи кабудро аз ҳад зиёд гарм ва дар вақти холӣ будани меъда нӯшидан мумкин нест, зеро ба пардаи меъда зарар мерасонад. аз сабабе ки дар таркибаш миқдори каме кофеин дорад, чойи кабудро бо қаҳва ягон намуди дигардоруҳо нӯшидан мумкин нест. аз ҳад зиёд нӯшидан низ мумкин нест, чунки метавонад ба бехубӣ, дилбеҳузурӣ биёрад. ба кӯдакон, занҳои ҳомила, шахсоне ки бехубӣ мекашанд, ба онҳо низ чойи кабуд тавсия дода намешавад. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. барои рушди канали мо обуна шудан, лайку комментарияро фаромӯш насозед. саломат бошед.